провайдери миллии хизматрасонии интернетии нетс ки давоми чанд сол мешавад дар мамлакат фаъолият дорад, дар шаҳри хуҷанд бинои намояндагии худро ифтитоҳ намуд. масъулин иброз доштанд ки дар партави дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти дастрасии аҳолӣ ба интернети баландсуръат ҳамзамон беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ ба муштариён аз ҷониби провайдери миллии хизматрасонии интернети нетс тадбирҳои судманд андешида шуд. гуфта шуд ки дар шаҳри хуҷанд аз соли 2021 инҷониб филиали провайдери миллии хизматрасонии интернети нетс фаъолият дошт ва бо фароҳам шудани шароити муосири кору хизматрасонӣ нақшаҳои таҳризишуда қадам ба қадам амалӣ мегардад. мо аллакай 25-30% шаҳри хуҷандро уже барои пайваст намудани муштарино пайдо гардондем ва ғайр аз хуҷанд, шаҳри хуҷанд, шаҳри Конирбодом, шаҳри Панҷакен, ноҳияи Ҷабборрасулов ҳамчун аз интернети мо истифода бурда истодаанд. то ҳамин рӯза мо барои 15 000 муштарин интернет барои пайваст кардан имконият пайдо гардондем ва кӯшиш дорем ки ин нишондиҳанда сол ба сол бисёр шаванд. ширкати мон ҳамзамон бо таъмини интернети босифат боз якчанд лоиҳаҳои корбарӣ мекунем. ин аст лоиҳаи нерӯ, лоиҳаи имейл корбарӣ карда истодем. ба назари коршиносон дар рушди соҳаҳои мухталиф ва ҳаёти инсонӣ нақши интернет муҳим буда ҳамзамон рушди иқтисоди рақамӣ аз он вобастагӣ дорад. аз ин хутир талабот ба интернет бо назардошти тавассути он анҷом додани ҳама гуна хизматрасониҳо сол аз сол зиёд мегардад. бо таваҷҷӯҳ ба дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти беҳтар намудани хизматрасонии интернетӣ, беҳтар намудани суръату сифат ва фароҳам овардани шароити муносиб ба провайдерҳои миллии хизматрасонии интернетӣ пайваста тадбирҳо андешида мешавад. провайдери миллии хизматрасонии интернетии нетс дар заминаи ин дастгириҳо нақша дорад ки муштарионро бо интернети босуръат таъмин намояд. Сейчас 21 век, век развития телекоммуникаций, и об этом неоднократно подчеркивает наш уважаемый президент, лидер нации Эмомалӣ Раҳмон, о том, что нужно развивать вот это направление цифровизации, телекоммуникации. И то, что в городе Худжанде открылся интернет-проводник, это дает хороший толчок для их развития. Я наслышан об этой компании, знаю, что уже у нее есть достаточное количество абонентов, поэтому желаю этой компании удачи и развития. рушди бо суръати технология талабот ба мутахассисони ҳирфаиро ба миён овардааст. дар заминаи нақшаҳои созанда масъулини провайдери миллии хизматрасонии интернетии нетс азм доранд ки дар самти ҷалби бештари мутахассисони баландихтисос бо муассисаҳои олии ҳамкории зиҷро ба роҳ монда барои ноил шудан ба ҳадафҳо тадбирҳои судмандро амалӣ намоянд. ифтитоҳи намояндагии провайдери миллии хизматрасонии интернетии нетс имкон медиҳад ки корхонаву ташкилот ва сокинони шаҳр ҳамзамон дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд аз хизматрасонии интернетӣ истифода намуда фаъолияти худро ривоҷ бахшанд.